Филм дуближован по заказу мухлисо. бисёриҳои мо шумо дар бораи чизҳои даҳшатнок, чизҳои ғайриоддӣ, мавҷудотҳое ки мо наметавонем фаҳмида ки ё чиянд шунавидагием. ва ҳатто дар комментарияи видеои ман мегӯянд ки бирадари бораи видео ки не ки дар инҷа савол ба миён меояд ки оё ҳамиё дар асл вуҷуд доранд ё ин ки не. бисёриҳо мегӯянд ки нестанд, бисёриҳо мегӯянд ки ҳастану не ки мо наметавонимшон бибинем. марҳамат бародаро, якчанд ҳолатҳоеро тамошо мекунем ки як западни блогерда подписчикош рой мекунанд ва ин ҳолатҳо реални ҳолатаи бародаро ки ман баъзеҳоша ҳамчун одаме ки монтаж қади саро кор дора ман мегӯям ки 100% монтаж нест. ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Есим Шарипов. бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. ва бародаро, пешаи видеоро тамошо кардан мехоҳам гапа бугам ки мумкин баъди видеоро тамошо кардан битарсен ва аётон бирояд ки шумо метавонед ки дар бурди ҷанговару бозингаро метавонед сум кор кунед. ба ссилкаи дар комментария буда бигзарен, регистратсия кунед ва бародаро, дар вақти полни регистратсия кардан дар депозити аввалтон беҳтарин шанс дорен ки ба истифодаи промокоди канал то 6500 рубла бонус ба даст биёрен, вобаста аз суме ки дар депозитон мемонен. яъне ки то 6500 рубла метавонем бонус ба даст биёрем. ссилка барои регистратсия кардан дар сайт ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепичтеги. видеои ки ҳозир мо тамошо дорем бародаро аз тарафи як кӯдаки хурдсол ба навор гирифта шудагие ки ӯ бояд дар ин вақти шаб албатта ки хов куна, не ки дар тамошои телевизион ӯра хов намебара ва ногаҳон як чиз ӯра халал мерасона ки садо буд ва ин овози ғайриоддӣ аз сарай омад. ин бача мега ки аз торикӣ метарсанде ки ҳама вақт ҳаракат мекард ки ҳамин тарси худша гум куна ва вақте ки ҳамин овоза мешнава камераи телефона гирён мекунаву ба тарафи ҳамун овоз меравад то ки бине ки дар асл ҳеҷ нестай ва ӯ просто метарса аз торикӣ. но мутаассифона наоборот тарси ӯ бештар мешавад. ман пеши чам рафтанӣ будам ва як овози ғайриоддӣ аз тарафи сарай шунавидам. сарае ки дар ҳо анамҷа қарор дора, ина метова дидин ҳу наҳаш. ман як овози ғайриоддӣ шунавидам, не ки дар уҷа ягон кас наметавона боша, барое ки бинен замоқ хати маҳкамае. ин номумкине ки замока аз дарун маҳкам карда бошам. ман замока ҳозир мекушам ва мебинем ки дар дарун чие. Фу, че? Ой, Dios. Mamá, corre, ven a ver. Оча, биё бин. Mamá. Дар инҷа як чиз тофт, не ки ҳозир наметавонам. Ӯ пинҳон шуд. Ahí había algo raro. O sea, ya se asomó algo extraño. Барои чӣ ту света дар нагирондӣ? Ман фонарик доштам. Ya no hay nada. Ман ҳамаша запис кардагем. Se escondió. Ман дар инҷа ҳеҷ чиз надидестам. Es que venía con la lámpara y pues, ¿cómo quieres que se asomó de aquí, justo de aquí? Lo grabé en video. Yo no veo nada. En serio, lo grabé. аз нав тамошо мекунем бародаро, дидин як чизи хеле ҳам ғайриоддӣ ки дар пишти пакето пинҳон мешид, яъне ки калаш метова ки чашмош дар рӯшании фонарик блистит кардистае. ин чиз монандай ба ягон ҳайвон, но ба кадом ҳайвон? ҳайвоное ки мо мешиносем ба ин монанд нест. агар ки бигем ягон намуди саг боша ки хай ягон саги драга серага ва ӯ саг дари маҳкам қад чӣ хел даромад, агар бигем дар ҳуй буданда даромадай ва ӯро маҳкам кардиян, пас чӣ ба вақте ки фонарика дар булош дошт наҷунбид ва вабшета чӣ хел нобуд шид, куҷо рафт? сибирская тайга ин ҷое ҳастае ки бисёр ҳам
номи бадхати популярнаш шудагӣ ва одамое ки приключени мекованд мехоҳанд ҳамун ҷоҳора бараванд хабар бигиранд ва ин видео аз ҳамун ҷое. Автори ин видео аз уҳдаи вазифа баромад, яъне ки приключени ёфт ба худша. яъне ки чӣ хеле ки шумо дидем бародаро, ин одами ба навор гирифтаистай хеле ҳам сахт тарсид, не ки аз овоз не, ба ғайр аз овози хеле ҳам даҳшатнок дариҷа як расми даҳшатноки дигар ҳам дида мешавад. ба диққат тамошо кунем бародаро. این ویدیو برادرها با واسطه ویدیوی کامرای наблюдений дар Техас ба навор гирифта шуда. Бале мами видео камерао да як раҳмат гуфтанем ба хотире ки ба ёрдами ҳамеҳо мо бисёр чизоро мебинем ва именно ана ҳамин навор бародаро ма фикр намекунам ки монтажа аз хотири чӣ ки слишком реальни бадай ва чизе ки шумо ҳозир дар ин видео мебинен ба наздикии субҳ ба навор гирифта шудагӣ ва бале шумо ҳам ҳамроҳи ма розӣ мешин ки дар бораи ҳамин гуна чизо шунавидагӣ будем шумо ҳам, яъне ки дар кӯдакимон бисёр мегуфтанд дар бораи ҳама хел чизо ки ҳама хел намуд доранд ва марҳамат бародаро реалниша бинед ки чӣ хеле агар ки действительно ё ҳамо бошанд, яъне ки дар кадр дута ҷондори майдаак дида мешавад ки ира ба ягон ҳайвони дига баробар кардан мумкин аст барои чӣ хотире ки ё ба ду пурра гаштастанд. Ҳайвоне ки ба мисли ин майдаак чӣ хеле мебинед аз балони мошин дам қадшон пастай, ба мисли ин майдаак ба ду по рагашта наметавонад. Ин қадар ҳайвони майда бояд ки чорпо бошад ва чизе ки ду пурра мегарда ё маймун метавонад бошад ё одам, не ки на одам на маймун аз балони мошинда майда нестанд ва ин намуде ки ё рагаштастанд маймун и хеле рости падра намегарда. аҷинай намедонам бародаро, шумо фикротна дар комментария бинависед. дар майдакимон аҷинара ҳам хеле аписат мекарданд ки типа муҳдори хеле қадаш пасти майдаакай, ну блин слишком монанди бадай дар ҳамо аписаниҳое ки моро дар кӯдакиёмон мегуфтанд. ин записа як тамошобин аз Республикаи Доминикан фиристодагӣ. ин ҳодиса дар яке аз қабристон ба навор гирифта шудагӣ. вақте ки ӯ ба зиёрати яке аз хешовандош меояд ба қабристон, як сояи хеле ҳам ғайриодира дар байни сангҳои мазор мебинад ва тез телефонша мегирад, камераша гирён мекунад, дар як ҷо пинҳон мешавад, назорат мекунад ки ин соя аз чие, ин соя аз чӣ буд, ҳам ӯ дид, ҳам мо шумо ҳозир мебинем. чизе ки шумо ҳозир дар навор дидастем бародаро, ин 100% монтаж нестай. ман медонам монтаж чӣ хел мешавад. ин монтаж нестай, ин реалния ва агар бигӯем ки сохта ягон кас худаш кардагӣ бошад, ин одам нестай охе ки намуд подходка кунад, ин намуд бурава. пас чие харгӯш ноне охе барои харгӯша гӯшҳои слишком сихи бадай, калони бадай. маймун, но маймун да куҷо дидем ки хеле гӯш дорад?
фикр ақидатно бардор дар комментария бинависед ки чие. дар ҳаминҷа видео ба поён мераса. видеои пешнаро тамошо карданашон фаромӯш накунед. ҳамада хайр бародаро, то видеоҳои оянда.